як вақт аст. ҳамин вақт аз байн як вақт мегузарад. ҳамин муддат ҳар як инсон худаш ҳаёти худаш месозад. сарфи назар аз таъсироти беруна чизе ки набошадам ки ҳар як инсон ҳаёти худаш месозад. ҳама вақт мо мефаҳмем ки мегӯям ки вай занак таваллуд кардааст писарча ё ки вай занак таваллуд кардааст духтарча. ман ягон бор нафаҳмидам ки ягон кас гуфт ки вай занак таваллуд кардааст юриста, вай занак таваллуд кардааст финансиста, вай занак таваллуд кардааст гӯям ягон каси дигар. Неки мо фақат мефаҳмем ки баъд аз вақте ки одамо меморанд мебураванд мегӯям ки юрист мурдааст, судя мурдааст, ана шафиёр худаш месозад. Ана кун дигар чатба нанависед. Ягон чи нанависед чатба. На савол, на ягон чи. Майлаш, чуба ки ман гап задам мегирам, дига ягон чи нанависед ки мо суҳбат кардан тавонем. Ана кун. ҳамватанои азизу гиромӣ, ҳамватанои, барое ки шумо анамо лаёқати худованд додагия, ҳунари худованд додагия шумо ёфта худатон ба ҳамон чиза тараққӣ тиҳед, ҳамон чиза ба пеш баред, шумо бояд ки як чанда кора карданаша ёд гиред. одам бояд ки фаҳмад, одам бояд ки ҳис кунад, одам бояд фаҳмад ки ҳамин барои чӣ вабши ба ин дунё омадагӣ аст. одам бояд ки ҳис кунад ки ҳавая худованд ба кадом миссия, ба кадом задача ҳамин дунё ба вабши офаридагӣ аст. барои чӣ ту ҳамин миллат ба офаридагӣ аст. барои чӣ ту ҳамин оила ба офаридагӣ аст. ману шумо миллата вибар намекунем. ина худованд меофарад ки ҳамон миллат ба ҳамин хел фарзанд дар кор, ҳамон вақту замон ба. ману шумо диққат кардаистед, миллата вибар кардан наметавонем. ина худованд вибар мекунад. ману шумо вақта вибар кардан наметавонем. мана мисол гӯем, шумо чӣ ба 1540 таваллуд нашудеду, ман ҳамин гӯям 1900 ё ки 2000 сол таваллуд шудед, ё ки мана чӣ ба ҳамин вақт ба шумо таваллуд шудед. солҳои мисол пеш аз мелодӣ ба нею ҳамин сол ба. ману шумо миллат, ватан, вақт ин чизҳоа вибараша худованд худаш ба мондагӣ. не ки ҳар яке ману шумо ҳамон вақте ба меофарад ки ҳамон вақт мо барои ҳамон миллат бояд хизмат кунем, барои ҳамон миллат мо дар корем. барои ҳамон инсон барое ки фаҳмад ки ҳамин лаёқати худованд додагӣ дар чист, чиза бояд ки ба худаш пеш барад, вай якумин коре ки бояд кунад ин чи аст? фаҳмад ки предназначение ман чи аст? худованд барои чӣ мана ҳамин дарсо ба гирифтор кард, ҳамин тақдира дод, ҳамин роҳ ба бурд. парвардигор ягон вақт ягон каса намемонад ки нақшаи вай вайрон кунад. ман такрор мекунам, парвардигор ягон вақт намемонад ки ягон чиз нақшаи вай вайрон кунад. барои ҳама қадар вақте ки инсон фаҳмид ки предназначениеш чӣ ба аст, мана мисол гӯем ҳамин стакан барои чӣ сохта шудагӣ? барои обнӯше, дуруст? агар ки шумо ин стакана гиреду ҳамчун малаток истифода баред, ҳамчун болға, ҳамчун малаток гиреду мана дар ин девор мех занед, ҳамин стакан қатӣ. ман бовари комил дорам ки мумкин ки як мех задан метоед шумо, ё як бор ду бор задан метоед, не ки умри ин стакан тез ба кӯтоҳ мерасад. чиба ки шумо ина дигар кор ба истифода бурда истодед. ин барои мехзанӣ нест, не ки шумо ин истифода бурданед барои мехзанӣ, барои умраш кӯтоҳ мешавад. ин чӣ гуфтаги гап? анами инсонам ки
барои дигар чиз сохтагӣ ҳасту не ки дигар кора мекунад, ҳамо ҳаёташ шириниша ҳис намекунад. ҳаёт шириниш дар пулдорӣ нест. одама хушбахт мекунад пул не, мансаб не. одама хушбахт мекунад ҳамон чизе ки ҳамон коре кунад ки вақте ки ҳамон кора кард ки ҳамон кор ба хости худовандай, вай ҳамон натиҷаи кораша ки дид, ана ҳавай вай хушбахт карда далер кардан мегирад, худаш ба бовариш зиёд шудан мегирад. якта мақсад гузошт, мақсадаш амалӣ шуд, дуюм мақсад гузошт, мақсадаш амалӣ шуд, сеюм мақсад гузошт, мақсадаш амалӣ шуд, панҷум мақсад гузошт, мақсадаш амалӣ шуд. Мана ҳамин роҳ, ҳамин эта пут, пока ҳамин то ҳамин мақсадош мерасад ку ҳамин роҳе ки тай мекунад, ана ҳамин ин одама ҳам доно мекунад, ҳам ба ақл мекунад, ҳам ба худаш уверенӣ мекунад, ана ҳамин одама хушбахт мекунад. ягон чизи дунё ин хел хушбахтӣ намебиёрад. ин як хушбахтие аст ки бузургӣ аст. вақте ки одам ҳис мекунад ки худа баъд аста бовариш худаш ба зиёд шудан мегирад, вай мефаҳмад ки як сол пеш аз ин агар ки проблема $200 ба ҳал мекард, ҳозир $500 ба ҳал карда метавад, баъд $100,000 ба, баъд $1 миллион ба, пештартар агар ки дута ҷои кори сохта метаваст, ҳозир 10 мекард, 20 миллионта кардан метавад. ана ҳавай ба фикронааш зиёд шуда рафтан мегирад. ман боварӣ комил дорам ки вақте ки инсон мефаҳмад ки барои чӣ дар ин дунё зиндагӣ дорад, ҳамон муддат ба худованд анамон лаёқата кушода мекунад, анамон фикрона, ҳамон ҳунара метиҳад. ҳунари инсон аз рӯзи таваллуд шуданаш додагӣ аст. вақте ки анамон ман Қуръон бахондам, кадом сура буд точно хотирам биромад, рост дигам тафсири Қуръон бахондам ки вақте ки анамон номаи аъмола менависад, 120 рӯзагӣ инсон ба 4 моҳ ки шуд, вақте ки мебаду ҷона метиҳад, ҳамон ба менависад, ризқа менависад, умра менависад, чанд сол одам зиндагӣ мекунад, ман ҳамон чизош ҳамон ба ҳамон ҳунарам менависад. аз ҳамин 204 талант ҳунар якташ ини шумо, худованд якташа шумо ба афзалтар метиҳад, зиёдтар метиҳад. барои ҳамон як кас Мухаммадали боксёри беҳтарин, Брусли восточни беҳтарин, мана мисол гӯям як кас Абу Али ибн Сино духтури беҳтарин, нигоҳ кунед, як кас дига мебинед технологи беҳтарин, як кас дига мебинед муаллими беҳтарин, як кас мебинед политики беҳтарин. чунки ки ҳамон ҳунара худованд вай ба додагӣ. инсон агар ки ҳамон ҳаёташ ба ҳамон коре кунад, ҳамон ҳунаре ба пеш барад ки